барои дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашнҳои бузурги кишвар аз ҷумла 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми манотиқи кишвар корҳои ободониву созандагӣ муташаккилона ҷараён дорад. баҳри ободиву созандагии шаҳри Ҳисор сокинон тасмим гирифтанд ки ҳар рӯзҳои истироҳат ҳашарҳо ташкил намуда кӯчаву хиёбон, роҳраву назди муассисаҳо, даромадгоҳи шаҳрак гирду атрофро аз партов тоза карда ва дарахтони ҳамешасабзи арча ва гулҳои рангоранг мешинонанд. дар асоси амру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву кабудизоркунӣ ва хуррамгардонӣ бо суръат идома дорад. то имрӯз аз ҷониби муассисаи мо дар шаҳри Ҳисор зиёда аз 50 000 гулҳои лола бахшида ба ҷашни сайри гули лола шинонида шудааст ва худи имрӯз аллакай дар кӯчаҳои протоколии шаҳри Ҳисор зиёда аз 20 000 гулҳои садбарги рангоранг шинонида шуда истодааст ва инчунин тасмим дорем ки дар оянда зиёда аз 70-80 000 гулҳои садбарги рангоранг дар кӯчаҳои протоколии шаҳрак шинонем. яке аз самтҳои асосии муассисаи мо ин дар самти тозагии шаҳр мебошад ва дар рӯшноикунонӣ, тозагӣ, рӯбучин намудани кӯчаҳои протоколи шаҳрак сари вақт партовҳо аз ҷониби кормандони муассиса бароварда мешавад шабона. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад ки пайваста дар талоши онанд ки диёри худро ободу зебо гардонанд. ҳар ҳафта дар ҳудуди шаҳр гузарондани ҳашарҳои умумии шаҳрӣ ба нақша гирифта шудааст ва роҳбарони корхонаи ташкилоту мақомотҳои худдоракунии шаҳраку деҳот, кумитаҳои маҳал умуман бо як дастаҷамъона бо як дилгармӣ рӯзҳои шанбе ҳар ҳафта ба ҳашарҳо баромада истодаанд. мана чуноне ки имрӯз мебинем дар ҳудуди тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳр ҳудуди маҳаллаҳо ҳашарҳои умумии шаҳрӣ тозагии роҳҳо, тозагии маҳал гузаронда шуда истодааст. инчунин то имрӯз аз тарафи аҳли ҷамоатчигӣ аҳли сокинони шаҳри Ҳисор корхонаи ташкилотҳо беш аз 4500 бех нигоҳҳои сояфкану ороишӣ шинонда шудааст. бо мақсади вусъат бахшидан ва бо дар назардошти зарурати инкишофи инфрасохтори деҳот асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2019-2021-ро солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд. аз ин хотир имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори мамлакат корҳои ободониву созандагӣ муташаккилона ҷараён дорад.